дар толори шӯрои олимони донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ дар шаҳри хуҷанд мизи мудаввар оид ба иштироки намояндагони бозори меҳнат дар ташаккули мундариҷаи таълим аз рӯи ихтисосҳои компютерӣ муҳандисӣ баргузор гардид. дар он омӯзгорони барномарезиро таълимдиҳанда ва барномарезон иштирок намуданд. баргузории чунин мизи мудаввар нисбати таъминоти кадрӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон зарур арзёбӣ гардид. дар ҳақиқат солҳои охир миқдори донишҷӯёне ки хоҳиши умуман довталабоне ки хоҳиши дар кластери аввал хондан доранд, яъне дар кластере ки бисёртар ба фанҳои дақиқ дахл дорад, бениҳоят кам шуда истодааст. инҷо ин маъмо на фақат бо гӯем миқдор, балки бо сифат ҳам. сифати он донишҷӯёне ки имрӯзҳо дар ҳамин кластер мехонанд бениҳоят гуфтан мумкин ташвишовар аст. мутахассисоне ки ҳамин соҳаро дахл доранду дар донишгоҳ ҳозир кори фаъолият карданашон дар кор бениҳоят гуфтан мумкин миқдорашон кам шуда истодааст, хоҳишманд кам. чӣ хеле ки якчанд нафар гуфта гузаштанд, хоҳиши кор кардан доранд. оғоз мешаваду баъде ки оғоз шуд аллакай ягон коргоҳ ё ягон ҷои беҳтару хубтар нисбатан маошаш болотар меёвану ба тезӣ меранд. гуфтанд ки гурехта намерад, лекин гуфтан мумкин ки гурехта наравадам ки қисми ками худа мемонанду бисёртар он тараф гузашта меранд. сипас дар толори асосии донишкада конференсияи сеюми ҷумҳуриявии илмии амалӣ, системаҳои иттилоотии амалӣ, масъалаҳои моделиронӣ, коркард ва истифодаи он дар мамлакатҳои тараққӣ карда истода доир гардид. конференсия бахшида ба 30-солагии иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ва 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ташкил ва гузаронида шуд. иштирокчиён оид ба натиҷаҳои таҳқиқоти олимон нисбати масъалаҳои информатизатсияи забони тоҷикӣ, коркарди системаҳои иттилоотии амалӣ, ҳисобкунии амалӣ, истифодаи зеҳни сунъӣ ва дигар мавзӯъҳои ба ихтисоси компютерӣ вобаста маъруза намуданд. зикр гардид ки тамоюлҳои рақамикунонӣ бо суръати ҷомеа бахусус ҷавонон боиси зарурати табодули рақамии муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ мебошад. донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии тоҷикистон дар самти асосии табодули рақамӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст. дар донишкадаи политехникӣ аз рӯи якчанд ихтисос донишҷӯҳо дар самти технологияи иттилоотӣ омода карда мешавад. ин ихтисосҳои таъминоти барномавии технологияи иттилоотӣ, низомҳои иттилоотӣ ва технологияҳо дар иқтисодиёт, ихтисосҳои зеҳни сунъӣ ва ихтисосҳои идоракунии захираҳои иттилоотӣ ба ҳисоб меравад. аз ин ихтисосҳо тақрибан 400 мутахассис ҳамасола хатм мекунад. агар миқдори хатмкунандагони ихтисоси компютерӣ дар донишкада дар соли 2001 танҳо 10 нафар бошад, ин шумора дар соли сипарӣ гардида ба 164 нафар расидааст ки донишҷӯён аз рӯи 5 ихтисос онро хатм намуданд. дастовардҳои донишҷӯён ҳамасола дар самти омӯзиши технологияҳои иттилоотӣ ба назар мерасад. мирзомуин дадахонов донишҷӯи курси 2 мебошад. ӯ соли равон дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар номинатсияи технологияи иттилоотӣ иштирок намуда сазовори ҷои 2 гардид. бо омодагии бо устоди худ Солиев мо ба чунин ҷои хуб сазовор гаштем ва дар сатҳи ҷумҳурӣ номи донишкадаи худро баланд бардоштем. озмун низ дар сатҳи баланд гузаронида шуд, зеро ки ҳамаи шароитҳо барои мо хонандагону донишҷӯёни мактабҳои миёнаи олӣ фароҳам оварда шуда буданд. мушкилиҳо буданд ва лекин гуфтан лозим аст ки бе мушкилиҳо пешравӣ ҳам намешавад. барои ҳамин ҳаракат мекунем ки ба сатҳи баландтар расем ва ин камбудиҳоро худ ислоҳ намоем.
ташаббусҳои ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои ноил гаштан ба ҳадафи рушди устувор замина мегузорад. бахшҳои конференсияи сеюми ҷумҳуриявии илмии амалӣ, системаҳои иттилоотии амалӣ, масъалаҳои моделиронии коркард ва истифодаи он дар мамлакатҳои тараққӣ карда истода дар донишкадаи политехникӣ идома ёфта дар он масъалаҳои муҳими технологияи иттилоотӣ баррасӣ мегардад. ёдовар мешавем ки конференсияи мазкур якумин маротиба соли 2012 ва дуюмин маротиба соли 2017 гузаронида шуда буд. гузориши Фараҳноз Набиева ва Шӯҳрат Ҳомидов барои барномаи иттилоотии Навид.